салом алейкум бародаро, созен хубен, саломатиётон хубай, ҳама тенҷен. Карочи ман дута видео доштам барои Америка омадан дар канали кунагим дар YouTube. Аму беҳад комментариҳои бисёр гирифтан. Ҳамаш номерои телефони мара пурсидай, ҳамаи одамо ай Россия, ай Хитой, ай Тоҷикистон, ай Германия, ай дигар давлатҳо чӣ хел Америка омадан. Баъд уҷада комментариҳоро ҳол ягон рӯз хитон бидроем бекор шидаем бихонем. Беҳад комментария бисёрай. Ана последнее время дар Инстаграм мани қариб 200 нафар 300 нафар фақат темаи Америка чӣ хел биёем, кадом рош ҳастай кор, кадом намудои виза ҳастай, ана унҷада биёем чӣ хелӣ мекунем, бо дажи занакон нависондаям ки барои мо радодарҷон кор ҳастай. Зинда бошен, ин ҳама оз кӯшиш мекунам ки амира як видео кунам дар YouTube партом. Ҳамаи нами саволои шумода якта мехонам, ном фамилияи ҳама одамани мегирам, саволотонда ҷавоб метавам. Чанд қажда зурум расид бародаро, мо дар соат 12 шавай 11 шавай 11 роҳ нашид. Чанд қажда зурум расид ҷавоб метавам. Худо нигаҳтон бидора. Карочи аз Инстаграм сар мекунам. Агар ки бинам ки Инстаграма тамом кардам, дар вақти кӯтоҳ сразу YouTube да медорам, комментарияи одаморо мехонам. Ина давай саволи Комрон 86 ам мехонем. Беҳтарин мешава ҳамаша то расходои раҳ вақти аввал зиндагӣ кардана, забона надонистан чӣ намуди корубор мешава. Масалан ҳамаша подробно брат Миралӣ зури мешава рашотомона гирем зурмо мерасидагӣ боша мерем пешакҳои шумо бародар. Карочи бародар ами китобча нависонда камтар маънаи гапш ки ҳамин темада галза ки чанд сум мешава Америка омадан, расходои раҳша галза, расходи амо документниша то ҳами Америкара чанд сум мераси, чӣ корҳо ҳастай. Карочи зури мо мераса ё намераса. Комрон саволи Комронда ҷавоб метем. Неки ҷада ин савол дама бояд долга галзанам а ҳисоби чӣ, а ҳисоби ки якта савол нестай. Ами якта ҷумлаи дроз нависондаи ҷада мубайнш аломати савол набондаи чандта саволай ба филма. Карочи медонин чӣ хели бародар. Ин ами якай Комрон таваллуди 86 86 худаш 33 сола мешава ё 32 сола мешавам хели. Карочи ҳамин хелае ки чанд намуд виза мешава Америка омадан. Ай Тоҷикистон в основном визаи туристически мегиранд, студентски мегиранд. Баъд як вақто ба ёдтон боша work and travel буд. Work and travel ай мо дар рафтай уже ай ҳамн барнома нест ай дига дар Тоҷикистон. Ма ҳамин одамоеро мегӯм ки ай Тоҷикистон, ози ай Тоҷикистон сар мекунем. Ай Тоҷикистон омаданишен синни солтон 18 сола боша, 18 сола боло то таги 25 уже студента дохил мешен ку студентен. Студента чӣ хел виза дар кор? Студентский виза дар кор ай студента ана дар давоми хонданат. Ина мисол ти якум курси ним сол мехонӣ ё як сол мехонӣ, каникул мешӣ ё соли дуюм соли хондастай университетда мегирӣ, программаи студентски мекунӣ, визаи студентски да туғрӣ мекунӣ. хта барномаҳо ҳастай, компаниҳо ҳастай дар Тоҷикистон. ма бисёри одамо мегӯян 4000 4500 доллар мегирам, 5000 доллар мегирам. ҳамаям ё гапа росташ як гала сумай бародаро, ба худо қасам як гала сумай
фақат ман медонам ки шароити тоҷикистон қад туғрӣ намегира. баъд бисёри ҳамин барномаҳо ҳастанд, агентсҳо ҳастанд, дар душанбе мега гарантиятон метам ин гап дурӯғ ай бародаро. посолствои Америка Тоҷикистон посолствои Америка дар тамоми давлатҳои дунё ҳастанд, ягон тағабозӣ надорад. ман як бародар як история нақлтон мекунам, карочи ки занг мезанад, як амаки занг мезанад, карочи ман надидамша дар зиндагим. ҳамин ахирон бор 10 моҳ пеш дар Тоҷикистон будам, занг мезанад, мега Мирали додарҷон салом алайкум, мегум салом алайкум, нашнохтумтон ака, мега хай ман ҳамин ҳоҷи намекӣ, ҳоҷи Шариф мегам, хеле номи шаёдам рафт. мега мара Мақсим Ҳикмат дод номеро та тағам мешава. Мақсим Ҳикмат ҳам мегум акаҷон чӣ хизмат кунам, хай баҷони дил иншоалло айдистам биём мекунем. мега ки надодар ман $4,500 дар дастам дорам, ман бояд ҳозир бирам дар ҳамин агентствои Душанбе дар центр бирам дар дасти ҳамон одам битамаш бачама бояд Америка рӯй кунам, гуфтан гарантиятон метавам. гуфтам ки ака беста коли саросима наша, $4,500 суми калон ай, $4,500 ани осон нест ёфтанаш. шумо як кор кардан метонем, просто сумоли нате, мега як чихелай мардаки уже син солш рафтагӣ ҳисоби мехоҳад, сидқан мехоҳад ки фарзандаш Америка бирава, додарҷон чихел мешава, ман суми вора коғази вора дагаворшона имзо бондагӣ, мада ягон проблема нашава, хел сум шуна. гуфтам не, ягон проблема намешава, сум шуна нате. гуфтам натарс, амаки ама туғри ай, бира бугӯ ки ҳамин шумо гарантия метен. ҳамин саволи мара битешон, мега ки ои амаки мега ба телефон гарантиям додан 100% мега метам. исӯзу гуфтам ки амаки агар ки ҳамин аз барои худо мегумтон, ака Ҳикмат шуморо рӯй кард, Мақсим Ҳикмат вай тағам ай, вай беҳад инсони хуб ай, ҳар каса номерои телефони мара намета, бо номерои телефони мара шуморо дода ҳисоби ака Ҳикмат, Мақсим Ҳикмат вай шуморо гарем ҳурмат мекунам, илтимос ака сумтон ҳоли пешини саросима нашен натен. шумо як кор кардан метонем, бирем бидуроем бигем гарантия метатон. гарантия рафт вақте ки даромад ҳамин гапи маши савола дод гарантия метонем, амаки туғри гарантия метонем. исӯса амакира кароши дар гӯшош нахел лапшара кашол кардестан, телефонда амаки қатима истодагӣ ай. гуфтам битешон трубкаро, гуфтам ака ман ин Америка омам 10 сол шид мерам, миём мақсад ҳамин амаки рафан накунед, ҳақиқата бигем $4,500 суми калон ай. карочи баъд дар таи коғаза вақте ки ҳамон амаки меёра, ҳама коғаза мегирем, мекушоем, мехонем, исӯса наметарсума. баъд ӯ амакира мегӯям ки хай худ 10 сол шид Америка рафтазе, ба телефон қадма газан, хай медонӣ ки ҳамин визаи Америка гарантия нестай, хай ҳамаро насиби тақдиршай. хай гуфтам чӣ ба амаки рафан мекунем гарантия. карочи темараш кӯтоҳ мекунам. карочи кори амаки ратмидин мекунем, амаки дарак ма дом мекуна, хурсанд мешава ки мираҷон та намебиди, ҳамин Ҳикматҷон Мақсим Ҳикмат худо савоб кард, матра занг зам хеши. карочи чӣ кор кунам? ман гуфтам ки як кор ки сум табира дар хонат бон, саросима наша. гуфтам ана $4,500 мегирам аз шумо ҳозир мерай дар посолство медрой $160 дига бо ай кисаи худат метӣ, $4,660 шид. том посолство шуморо медрорам, $4,660 шид. неки нагирифти виза, ам $4,660 полни месӯза. баъд документ овардам ки дар та шрифтҳои майда қад нависондагие ки на самом деле гарантия нестай. ана ҳама дар шрифти калон қади хи темошам чуна хуб кардагие компанияшона. ахири ам варақ да мубайнош да ва ахириш да шрифтҳои майда қад нависондагие ки ин амира имзо бонди гарантия нестай. карочи темаи маи хеле ай студентский виза Америка омадан беҳад осон ай бародаро, чӣ хеле осон ай. ҳамон одаме ки дар посолство шитагӣ ай, ҳамони ранги мо одам ай, одам насрени дора, як рӯз надора насрени, як рӯз ай хобаш мехеза ба насрени. як мисоли дигатон меорам. як додар дорам дар литсеи турко тамом кардагӣ ай, литсеи туркоро хондагӣ ай.
ман мактаби миёнаро тамом кардагиам. Просто мактаби миёнаро даже забони русӣ не, мактаби нами тоҷикӣ хидмона тамом кардагиам. додари ман чанд забона медонам, туркира, русира, англисира. Не ки ҳисоби ки ман додари ман 4 бор дуромад надоданаш ин ҳамқа забонҳоро медонам, надоданаш. Не ки ман дуромадам мара додам. ман омам 2 сол истодам, бо рафтам, бо визам додам, бо студентски 1 солаи дигар. мақсади гап ки темаи нами ҳозирара ҳалиш намекунем. мақсади гап ки $4500 гараи суми калонай. шумо одам дошта бошен, агар ягон одам дар Америка, ози ҳама чиз интернет даста, одам дошта бошен дар Америка, занг мезанен ҳам бародартона, мегӯем ки бародар манро бигия пригласительнирои ки я даъватнома, агар ба кала бигира. даъватнома чӣ хелай? даъватнома мераван ай любой коллеҷи Америка, ай любой штат, шаҳр нест ай Нью-Йорк, ай Нью-Йорк ҳам виза метаван, шаҳр нест ай Нью-Йорк, ай дигар штатҳо, Калифорния, Чикаго, ай дигар штатҳои дигар, Лас-Вегас мекунӣ, пригласительниро роӣ мекунанд шумода. иҷа пригласительни ай $350 то $700 то $800. мақсад чӣ хели университетай, ай университет зависит мекунад. ҳаста университетҳои на Тоҷикистонда технологически договор ши қадар, донишгоҳи миллӣ ши қадарай, иша иш сумош фарқ мекунад. иҷани ҳама хелай. мисол роӣ мекунанд, ина допустим $500 да. пригласительни шумода роӣ мекунанд $500. шумо мерен ҳами центрда дар Душанбе, любой одам ози 120 сомон метив встреча назначитад мекунад, appointment меган, хати пасо. тамом. ҳамин қачиза шумода мекунанд, ё худат агар калат кор кунад интернетда мегири встреча назначит мекунӣ. диги ман худам оли то ҳамин чена ман наметавонам ҳамин кора карда, барое ки ман накардам, барои ман чанд бор пур кардагиам. пур мекунӣ, на чо $500 пригласительни омад ба Тоҷикистон, 120 сомони дига $20 мешавад, $20 дига $520 то драни посолствора медурӯ. ин ҳами одамира ки ҳоҷи шарифа, ин ҳами амакира $4500 пирсидан барои нами кор. $520, $165, $160 ҳамун суми посолства. чанд сум мешавад? $520, $160, $680, $680 то посолствора даромадӣ бародар, то посолствора даромадӣ. наунҷа собеседование рафтестаям, ҳамун одам истодагия. мумкин ҳамун одама наслениёш тенҷай, как надай. ҳамун мумкин чӣ хеле бугум, ҳар одама наслениёш ҳар хел соз мешавад. мумкин ҳамун шав ягон хоби нағз мебинам, ё гуфти гапҳо ҳамун занаш наслениёша тенҷ мекуна, охи айҷо медонему, ё ҳамун рӯз оилакоша мегира, ё ҳамун рӯз ягон видеои нағза тамошо мекуна, хандаш мегира. наслениёш короче тенҷа, чӣ хеле ки ман 2 бор дуромада мара виза додан, наслениёш тенҷа мегира, ҳо мега биё пага визата биги паспорта намтагром, бас пага мера визата задагӣ, визата мегири, $680 шидам, $520, $560 визата гирифтем бародар. як ту бояд Америка биёй, $580 уже расход карди, визата гирифти, бояд та Америка биёй. Америка бояд биёй, билет мехарӣ, мераи ҳамун зелёни бозор, чанд та авиакасса, ижда медурӯи я нархид меган, ужда медурӯи я нархид меган, ужда медурӯи я нархид меган, бизнес. калара кор фармудан дар кор, ҳеҷ вақт савосима нашен. ман таҷрибаи зиндагии худам нақл мекунам. мақсад чӣ чизеро ман дар зиндагим дидам, ҳамун қулоош гузаштем, ози ман шумода осон карда мегӯмеш ки ҳамун чи ашибҳои ман кардам, шумо накуненаш. дар дасти одамои гандае ки мо ғалтидаги будем, моро вақт шида гуфти ҳамун гапҳо наибат кардам, мо намехоҳем ки ҳамин шербачаҳои тоҷика наибат кунам. ин одамо барои сум шида любой корро мекунанд бародаро. короче кардем, ина $680 расход кардем, рафтем билета хайна, допустим $600 дига да гирифтем то Америкара, $680 плюси 600, $1280.
1280 уже полный шумо билет дорем, паспорт дорем, виза дорем, ҳама. Дақиқат мегирӣ хайр. $800, $1000. Агар ягон каса бишносӣ дар Америка траф сирчат кунад, ягон $800 биги дабар биё тез кор меёвӣ. Мисол, зиндагӣ тез хтава санавид мекунӣ, тези баъд Америкада кор гаррени бисёр ай. Оз темаи корани гап мезанем. Допустим ина омадем $1280 шид, $1280 расход кардӣ полни, хати билет, милетш ҳама тайёр. Ягон $800 дигар дабар мегирӣ, $700 дигар дабар мегирӣ, мехезӣ миёй, тамом. Мехезӣ миёй, баъд 2-3 рӯз ман ҳаминҷа бошам, намбарем зинда бошам, иншоалло ман ҳамон одаме ки ман инам видеоро кардисам ваъда метавам ки биёя, ман иншоалло ки соҳиби ҷои корш мекунам. Иншоалло ки бо ҳаминҷа бошем, намбарем зинда бошем, соҳиби хонашани меёвем, ҳамаш нағз мешавад. Ана нашоти визаи студентский на гап задем, кӯтоҳ, тенҷ, нами баи 18 сола то 25 соларо дахл дорад. Ана баъд ай Россия мешава омадам, хел студентский хати студент бошем. Ай Душанбе мешава, ай Хитой мешава, ай тамоми мамлакатҳо мешава, ай Турсия мешава. Одамоеро дидам ай Санкт-Петербург омадагианд студентский, ай Хитой омадагианд, ай Турсия омадагианд, ай Россия омадагианд. Одамои мединститут мехонданд, ай Тоҷикистон бисёр омадагианд, ай Лабойҷо омадагианд, ай тамоми мамлакат мешавад. Ва баъзе бародарон мегӯянд ки брат паспорти русӣ дошта бошӣ осон не, паспорти русию тоҷикӣ ҳамаш як гай. Ҳамин шумо просто кӯшиш кунед бародаро. Ман медонам мардуми урус, бисёр мардуми калазардо, мардуми не мардуми бераҳман, одамои гандаанд. Ман худам 4 бор дар аз Москва будам, ман Москвада гаштам. Мара худам азоб додагианд дар Москва. Ман видеоро тамошо мекунам, чӣ хел бачаҳои тоҷик азоб метаҳанд. Иҷа хеле неста, иҷа озодия, конкретни озодия бародаро. Бо чӣ гуфтаниям? Гуфтаниям ки бихезен биёем. Ин ҳамин темаи студентскида кӯшиш кунем. Майли нами қасум, ин ҳамин қасуме ки ман гуфтам, нами правилни сумаи нами расход кунем. Агар ҳамин то $1000 сузенани, ина $600 вайш аст, $500 вайш аст, $60 хайс уса, $700, $800 сузенани бародаро месузен. Ин чиз ҳақиқат ай, не ки $4500 да бисузен, ягон кас фантон куна, ягон агентство уже перебахшид мешавад. Нито ай. Ман намехоҳам шумо ҳам хеле фандода гирифтор шем бародаро. Ана баъд короче ман гуфтам ки як та якта мехонам, ҳамин саволотонда ҷавоб метам. Не ки ман як та ҳамин саволи ҳамин одамро хондам, чанд та дигарша хондагиам дар калам аст бародаро. Тема як савола хеле шидиравӣ гап мезанӣ. Ин ҳамин тема хеле дароз меравад ки ман осон карда мефаҳмонам ки шумо ҳам бифаҳмед ҳамира. Баъд дуюм темаш студент туристический уже вайда дохил мешавад. Ай 25 сола ё ай 24 сола, ай 26 сола боло. Туристический маънеш ки турист. Ту дамгирӣ меои Америка. Ту вақте ки дамгирӣ меои Америка, як моҳ меои, 2 моҳ меои, баъд ҳамин Тоҷикистон лимити виза 1 сола, туристический мегирӣ, студентский мегирӣ, ҳамаш 1 сола. Ту дамгирӣ меои, ба нияти дамгирӣ меои. Допустим, я мисол меорам, ту организация онда кор мекунӣ ё банкда кор мекунӣ дар Тоҷикистон, системаи Тоҷикистонда. Дигар мамлакатҳоро намегӯем, дур намерем бахшиш. Тоҷикистонро мегирем. Ягон корхонаи Тоҷикистонда кор мекунӣ. Ту уже отпуск намеброян, ина 2 моҳ, 3 моҳ, хайт отпуск метаҳан ку. Яке фикр дар калад мезанам ки Америка мерам. Сум дорам мегӯям. Турист маънош ҳамин. Ту сум дорӣ ки турист вори мери, мегарди, кайф кардан мегарди. Бе сум ба ҳамун кулоб намешавад Душанбе бирай. Хехтон медонем. Турист
коғаз мегирӣ ки на айҷои корум на мара ямоа ҷавоб додестан ман ямоша мефорам байни ямо ҷавоб додестан 15 рӯзша да Америка бигзаронам. Тамом мегирӣ аму чи отпускда туристический пригласение даже айҷа гарини осонай роӣ кардам. Аяму душанбе бояд $100 да шумора $200 да бикунам. Иҷада $50 места, $80, $100 арзонай. Мақсади гап ҳамидани пешбоӣ нахӯрен, суми калон натем бародаро. Ҳамидани шумо метонед ягон мошино дошта бошед, айҷа як пригласениятон роӣ кунад, то $50, $40, $100 намо қадарай. Пригласения роитон мекунад, бо ҳам херанги студентский встреча назначит мекунед, appointment мекунед, медроем. Баъд мефаҳмонем мегӯед ҳамин доходи ман ҳама қасумай, ман ин организацияда кор мекунам. Ман мехоҳам ки Америка барам, 10-15 рӯз қатъи семья мерам, ё худи тоқаи худам тоқа мерам, бигардам. Ҷаҳонро бинам, Америкаро бинам, мечтад мекунам, маъқул мая мамлакат, кинодам видим бошад. Марани одамам, маран мефорам барам бинам, саволи ҳамун барои чӣ меравӣ? Чӣ ба Америкаро вибр кардӣ? Америкаро вибр кардам барои ки американсо киношона тамошо мекунам, демократия иҷода, шаҳри хушрӯай, мефорам гардам. Нью-Йорк намерам, Флорида мерам, дар Тоҷикистон зимистонай хунукай. Ва сумдору мерам, Флорида мерам, унҷа да пляж да обозикунӣ мерам, барои пляж мерам. Гап мезани, фикрҳои худам мегӯӣ, нотарсона. Рамбаз мегира визата мезана. Тамом. Инаи темада гап задем. Короче, биё бо саволи ягон каси дигар равӣ мекунем. Зинда бошем бародаро. салом алейкум, сози хуби акай Эмирали акай, як чанд савол доштум то ман тоҷикай, Тоҷикистон газадистам. Акаҷон ман ҳам тарафо рафтаниям. Я алоқа мекарди қатимон илтимос я ваҳҷода мекарди, я суҳбат мекардем, я видеочат мекарди, я суҳбат мекардем. Я ширкатаи ҳаминҷада Канада мебурдай, неким қимат гуфтестай. Ҳамунҷа равем. Чӣ меги худат агар телеграм дошта бошӣ, номшароӣ канакта барои газанем. Короче, наи бача Умарзод 08 и бой Канада қапидаш. Америка не Канада. Ма Канада да бародаро соб будаги нестам. Не ки дами саволи наи бача да ма конкретни ҷавоб метам. 100%. Ма Канада да як гала ҷурай авон дорам. Як гала ҷурай доштам ки ай Нью-Йорк рафтам, унҷа тоҷико ҳастам. Канада бихезем бирем бародаро. Канада агар ҳам шанстон шуд ғирмбас карда виза бигирем, бихезем Канада бирем. Барои чӣ? Канада да гирифтани грин карта гарани осонай. Вақте ки грин карта Канада да гирифтист, уже вай проходной двор мешавад да Америка. Ами чиш мегам? Канада ва Америка ҳардуш як вай. Нами паспортиш ҳардуш як левелай, ҳардуш як уровнидан, ҳардуш. Канадара гирифти бихе биё бародар, Америка биё, осонук мешавад. Суми Канада кор мекунӣ, Америкадани ҳам қасум кор мекунӣ. Меҳроз Шарипов ака салом алейкум, нағзи сози хуби шигри алло, саломатиҳо кору боро бурад. Агар имконият мешид як қатъи ками алоқа да ҳамсӯҳбат мешидем, камтар масъалаи рафтани Амрико, камтари мефаҳмонди хеле хуб мешид, худо нигаҳбон бурад. Хай наи братанани саволша надодай Меҳроз Шарипов масъалаи Амрико омаданда. Масъалаи Амрико омаданда биё ма худам бояд темачаи дига ой мекунам, бо саволои дига одамора мекунем. Инҷа да гарани савол бисёрай, бисёрш гуфтагие ки ма да ҷавоб бите, ака ҳами тема да гап занем. Мана ози ма худам аму гапҳои васам асосиша мегӯм, баъд бо саволои ёда давом дода хондан мегирем. Короче, ана чӣ гуфтанӣ будам? Америка. Вақте ки меои Америка да медрои, Америка беҳад озодиай. Одамое ҳастанд, тоҷикое ҳастанд 10 солши нелегал мегарданд. Нелегал, бе документ. ҳеҷ каламшон наметавад. Одамое ҳастанд 5 сол мегарданд. Одамое ҳастанд меоянд сара зан мегиранд, баъди 6 моҳ 1 сол да грин карта паспорт мегиранд. Грин карта мегиранд, баъди 4 сол паспорт да падар мекунанд, паспорт мегиранд. Ана Америка вақте ки меои медрои, баъди 5 рӯз 10 рӯз кор ёфта метавонӣ. Кор бисёрай. Мақсади кор
بسیاری آدم گفتگیان که کار در چند سمیوی اکا کار در سمتیت چی کار میکنی جدا با کمیش $90 $100 روزشنا میوی هر روز میوی هر روز نگاه که $700 یک هفته در همین نویچوک آدم این آمدی یک هفته در $700 $600 کار کردی یک روز یادی خی داشته باشی $600 کار کردی $600 4 هفتهش یامو میشوند $2400 نه یک مدت کار کردی начало первоначально $2400 $300 квартира пули кини қад бачо зиндаги кини $2100 мебинанд $1100 ямуда $400 дига ша бухри короче ами $1700 дар кисад мебона бародаро мошда неки ҷа ҳастанд бародарое ҳастанд ки $10000 меёванд мошда $8000 меёванд $7000 меёванд як $15000 меёванд ҳар одама хидоматраша ҳар хел мета бародаро мо пӯчамона ба пӯча яказ дроз намекунем худованд ризқи моро чӣ қайбита мо шукри худо мегем ҳар нафаси кашидагимон ҳар як нафасе мекашем сари ахомон мехезем шукр мегем ҳар каса худованд ба чӣ дил ниятш мета бародаро ана короче бародаро як гапи дигар гуфтанӣ будам натарсен ай посольство ай собеседование ай ин чизо натарсен ай сун натарсен бидроен ай пасшен бидроен ана як бор бахтона бисанҷен рисковат кунен бериск намешава бидроен ҳамун рӯз метатон виза ман ваъда мекунам ки метатон виза ҳамин соф фикри хитона қат фикри як одами дига чӣ накунен як одам меояд тра шуморо негатив энергия метаку мега тра наметани сусути девраи хелхел нашай хели нашен бародаро ман худам аз семияи бой нестам дар тоҷикистон ман вақте ки даромада будам посольство ба худо қасам $1800 соли 2010 $1800 падару модарам буд ки намура ман намедонам чанд сол да ҷамъ кардан чанд моҳ да ҷамъ кардан намура ҷамъ кардан дар ҳам китобчашон модармо барои дохилшавии додари дигарим не ки ман ҳамун сума омадам гуфтам чамара ҳамун сума битен ман бирам Америка бирам отам кам тарзиқи бачам ҳамин толи баъд дарсо мегирифти сувусита намехонди як рӯз маълиматон жалб мекард дарсода нестай миралим агар ки бирай яки бисӯзонимон ҳамин суми ахиронмонай баъд бачам михелухе хай падара намедонам короче гуфтам битен иншоалло мешава ба худо қасам ман пила мегирам ак клуб мепарам меом короче туғри мекунам намон ғирумбас мегзарем шукри алло ина 10 сол шида намиҷаем аллора ҳар рӯз шукр мекунам шукрона мекунам ки ман хел падару модарам тоҷикам дар мамлакати ки ҳама мусулмонай дар замини мусулмоно ҳамаш замини худоай не ки дар замини мусулмоно таваллуд шидам ай падару модари мусулмон ба дунё омадагам фахр мекунам не ки ман медонам ки ҳастанд ранги ҳамин семиёимон армани бо ай мода камбағало ҳастанд барои сумшон сумошона меҳнат карда ёфтагиянд ки фикри ояндашон яки нагзар ту бародар ҳамин диле ҷӯш зад ки нам мерам ҳамо Америка ки темашӯиши намо Америка намо пригласи намхирам хеле бик я рисковат ки сайсанг чӯ қарз ки бира як бор рисковат ки бидро мегирӣ иншоалло ки дарозат кушодаши баъд як гумрнам хеле талабонат ханда мешава дарозат кушодагӣ мешава баъд механдию баъд отата мегӯ ки ота бояд тастан ма ба сари сума омадам гирифтинам хеле бачам ба худо хай уже намедонад чӣ бигӯям падарай ман гарем дӯст медорам падарма модарма дӯст медорам ҳурматшон мекунам хеле шида надидамшон уже як сол шид ёдшон кардам баъд бародаро ғарибиани осон неста ғарибирани дили гурда дар кора дар ғарибӣ тоқат кардан дар мамлакати бегона короче мегзарем ба саволи дигар